салому алайкум дӯстони азиз ва подписчикои муҳтарам. банки эсхата 1000 рубл 155 сомон, $100 бошад 1240 сомон, 100 евро бошад 1320 сомон. перевод ба картаи Душанбе-Сити 1000 рубл 155 сомон, $100 бошад 1200 сомон. Светамин банк 1000 рубл 155 сомон, $100 бошад 1220 сомон. амонат банк 1000 рубл 154 сомон. аз приложение осон агар сум ба Тоҷикистон равон кунед 155 сомон мегзарад дар картаи амонат банк. перевод ба картаи хумо 1000 рубл 149 сомону 60 дирам. орион банк 1000 рубл 154 сомон. аз худи Сбербанк аз приложение агар сум ба Тоҷикистон равон кунед 154 сомон мегзарад. дӯстони азиз, фикротонро дар комментария бинависонед ва лайкҳоро пахш кунед то дигарҳо ҳам бубинад. раҳмат барои дастгиритон. мо миннатдорем аз ҳар яки шумо ки